Салом духтаракои хушрӯ. Салом бонуво, салом апао хоҳаро. Имрӯз мо бо шумо накладнои сердечка якҷоя тайёр карда якҷоя медузем. Мо дар кора манами хел дута материале ки ята основной, ята астарак. Да основной материал мо флизелин клей мекунем. Ҳама вақта ман дар астарак клей мекардам. И дафъа барои накладное ки ҳастаи ман барои дар основной материал флизелин клей кардагим. Баъд духтаракои хушрӯ, и размер ҳамхе размера шумо размерои худотона гирен. Мисол аклентон китф гардан даҳани курта чанде мепӯша, шумо ҳамхе монда қолаби дилакро мекашед. Инҷа ман навзди шумо дар ягон хел размер нагуфтестам, барое ки ин ҳами хелай дар як матои бекора буд барои шумо нишон додан. Ман ҳами хел тарзи духтанро ба шумо нишон додестам. Ана барои кушодии накладнои мо чанд қай ки мехоҳед ғафсак ҳамхел мисол 6 сантиметр мехоҳед борик 5 сантиметр мехоҳед бо айзда бориктар 4 сантиметр монда чихеле ки ҳамхел сердечка ҳастай қолабша дуюм бора гирдиш ҳамхел сердечка бо мекашен ки ҳамхел чашми хутутон монда буфорада хе хушрӯ кунҷакош хушрӯ бошанд дилака хушрӯ кашен. Барои дар вақти духтан ҳами камака каҷи клебам ки боша ё ки сердечкаи дурун дига боша сердечкаи берунаш дига хел камакак дар тана маълум мешавад. Ана мо кашидем, анамхел кашидем дидед мебиремша гирду ба гирд чихеле ки кашиде анамхел мебирем накладное ҷудо мекунем полни ҷудо мекунем дуруншам мебирем барои ки тарзи духтанаш камтар дига хелай. Ман ба шумо я роҳи дигаша мехоҳам нишон додан. Духтаро бисёр гуфтанд ки апа ягон хел даҳанои куртаи дигаам нишон диҳем. Хай ман бисёр вақт кулула ки медузум барои гуфтам хай сердечкаам ҳам нишон диҳам дар шумо. Анаку духтарои хушрӯ зиёти дуюм астараке ки буд бефлизелин анавайро мегирему рӯбарӯ монда манам хел ҳар ду тараф нусхаи кашидагитона медузем кунҷакдор кунҷоша хушрӯ дузем. Не ман духтам хаки дар мошина тарзи духтанаша нишон надодам барои ки шумо духтанро ҳар як кадоми шумо метавонед барои ин қадр нишон надодам. Мана бинед гирду ба гирд духтам акнун зиётиёша мебурам зиётиёи астарак бигем анавай бефлизелиндор астаракай авай гирду ба гирд мебурем. ана духтарои хушрӯ кам-кам видеоро дуромада тамошо кунед, наворҳои мара тамошо кунед. Ҳамин саволое ки бисёрша метиҳен ҳамиё ҳамаш ҳастай. Накладное чихел медузем, замока чихел мечаспонем, стойка воротник чихел ҳастай. Стойка воротникам ҳамин дар куртаи сафеди ҳоҷигим ҳастай чихел ман нишон додагим дар куртаи туникаи худам духтагӣ дар танамам ҳастай. ҳаваё даромада тамошо кунед мефаҳмед. Ана баъде ки гирдоша бурдем кунҷ ба кунҷ мебиремшона кунҷакоя мебирем лишниёша то пеши дарстона ба ҳар ҷо қайчӣ мекунем. И барои вақте ки гардиш карданда дар дарунаш хеле қопча намонада зиётӣ накуна аваёро мебирем. баъде ки бурда буд карден мана нигоҳ кунед хушрӯ ябор ха утюг кунед. Баъд аз тарафи қафо аз тарафе ки флизелин часпондагӣ нест материал байнашро меёбему анамхел бо як дилаки дига дар дарун мекашем байн да туғри боша чихел ки ҳамин фасон ҳастам хел мекашем ҳамина мебирем. эҳтиёт шавед ки тагангиша набирем фақат болонгира хича тоқа мебирем. чихеле ки кашиден ана ҳамун хел биридан дар кора. баъд кунҷакора хушрӯакак мебирорем нугоша сӯзан қати ё ки нуги қайчи қати туғри мекунену гирду ба гирд обработка карда ҳамаша утюг карда тайёр мекунем. Мана аз ман анон хел тайёр шуд. Лабоша строчка давондам не ки аз қафо ҷои бурдагӣ монд. ҳозир ман дар ин ҷо клей мечаспонам ва онро барои муҳра часпоними ё ки барои часпондани тур тайёр кардам аки часпонданаш манда осонтар меғалта. ана бонувои зебо бо ягон савол боша ягон дархост боша гап занед. Як хел дархостҳои шуморо ман натонистам иҷро карда бахшиш.
бо насиб карда боша ягон фасони дига пешниҳод мекунам.